салом дӯстон, имрӯз оиди Роналдо ҳарф мезанему мебинем ки барои чӣ ӯ боре наздик ба зиндоншавӣ буд. Роналдо ҳамчун миллиардер маҳз аз пушти пул шуда қариб буд ки ба зиндон афтад. Он ба замони дар реал буданаш ба вуқӯъ омада буду қариб ба қимати аз озодӣ маҳрум шудан анҷом меёфт. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. соли 2017 вақте ки Реал барои финали Лигаи Чемпионҳо омодагӣ медид, хабаре баромад ки ҳамаро ҳайрон кард. онҷо гуфта мешуд ки аз соли 2011 то соли 2014 Роналдо $17 миллион ба суратҳисобе ба таври махфӣ равон кардааст ки аз он андозе наспорида буд. ҳукумати Испания аз ин чиз нигарон шуд. Наспоридани андоз ба давлат ҷурми калон барои онҳо ба ҳисоб мерафт. барои Роналдо ду роҳ барои интихоб пеш омад: 5 сол дар зиндон маҳбус шудан ё $28 миллион ҷуброн споридан. Роналдо албатта ки варианти дуюмро интихоб кард ва ҷони худро бо пул хариду аз ҷазо озод шуд. $28 миллион пули ба гап гуфтанаш осон, лекин он ҳам аз моҷарои баъдӣ дида ҳеҷ чизе нест. мусобиқаи Евро 2020ро дар ёд доред? онро мухлисони англис хубтар медонанд. 15 июни соли 2021 Португалия муқобили Венгрия бозӣ дошт. Роналдо бошад ва пресс-конференсия пеш аз бозӣ ҳузур дошт. онҷо ду нӯшокии Кока-Кола дар наздаш меистод ва ин чиз тасодуфӣ набуд. ширкати Кока-Кола миллиардҳо доллар барои шарикиаш ба ин мусобиқа маблағ медиҳад. Роналдо бо коре ки кард фикр намекард ки тамоми ҷаҳон таъсирашро мебинад, бештар аз ҳама саҳмияҳои ин ширкат. Роналдо ду нӯшокии Кока-Коларо дар каноре гузошту оби оддиро гирифта ман аква менӯшам гуфт. яъне мақсадаш оби тоза беҳтар аз нӯшокиҳои газдор гуфтан буд. ана баъдан чӣ шуд? ин барои ширкати Кока-Кола зарари калон расониду аз ҳисоби саҳмияҳо ширкат $4 миллиард зарар дид. ин ҳикоя он қадар дароз набуд, вале ҳодисаи гӯсфанд ва Роналдоро шумо аниқ намедонистед. соли 2021 барои Роналдо соли бобарор ба ҳисоб мерафт. ӯ ба Манчестер Юнайтед бозгашт кард ва аввалин футболбози миллиардер эълон шуд. ин гузариш барои Роналдо аҳамияти калон дошт ва дар Англия ӯ барои худ хонаи зебоеро харидорӣ кард. Роналдо барои хонаи наваш $8 миллион сарф карда буд ва албатта ки ҳамаи шароитҳои беҳтарин барояш фароҳам шуда буданд. одамон бошанд барои ӯ аз ҳама охир аҳамият доштанд. агар шумо хабар дошта бошед, Роналдо режаи хоби сахт дорад. ӯ шабона 8 соат пурра ва рӯзона бояд 5 соат истироҳат кунад ки ҳолати хоби физикияш барқарор шавад. чизе ки ба хобаш монеа шавад, Роналдо аз ҳаёташ берун мекунад. ин барои Роналдо сюрприз шуд ки баъди харидани хона фаҳмид ки гирду атрофашро гӯсфандон иҳота карданд. криш бо оилааш ҳама корро карданд, вале гӯсфандон ба беҳтарин бозингар хоби ором намедод. баъдан Роналдо тоқаташ тоқ шуду ба хулосаи харидани боз як манзили нав омад. ман ба шумо ду савол дорам. якумаш ин ки чаро шумо то ҳол лайки зери ин навор нагузоштед? мо ку барои шумо кӯшиш мекунем. дуюм савол ин ки медонед ки чаро Роналдо татуе дар баданаш надорад? аксари футболбозон тату доштанро бештар аз пул дӯст медоранд. қариб ҳама ин чизро дорад, вале ҷаноби Роналдо не, ӯ ягон дона надорад. одамон вақти зиёд сабабашро фаҳмидан мехостанд ва дар интервюи охиринаш Роналдо инро қайд кард. ӯ нишон дод ки чаро беҳтарин инсон аст. ман тату надорам, чунки бештари вақт ман хунамро барои одамон месупорам. агар одам тату дошта бошад, бояд 4 моҳ мунтазир монад ки хунаш омода бошад. Роналдо барои одамон хуни худро ҳам омодаи додан аст. баъзеҳо бо ёрии хуни беҳтарин бозингар саломат мегарданд. соли 2009 Роналдо боз ба моҷарои дигаре рӯбарӯ шуд ки бори дигар ҳаёташро зиндонишавӣ таҳдид мекард. бори дигар Криштиану дар Вегас қарор дошт ва дилхушӣ мекард. рӯзе ӯ бо зане вохӯрд ки номаш Катрин Майора буд. вақте ки шаб мешуд, Катрин ба қароре омад ки бо Роналдо ба пентхаусаш раваду каме дигар бо ӯ монад. дар он ҳолат Роналдо хабар надошт ки ин зан нияти бад дораду ӯро то ба зиндон бурда мерасонад. баъди чанд сол Катрина Майора боз пайдо шуду Роналдоро ба таҷовуз гунаҳгор мекард. Роналдо аз ин тӯҳмат дар ғазаб буд.
ин ҳиссиёти бад аст. онҳо оиди Криштиану Роналду ҳар гуна хабарҳои бад менависанд. вақте кӯдаконат ҳамроҳат бошанд телевизорро тамошо намекунӣ, чунки ҳама ҷо дурӯғ менависанд. ман дар ғазаб шуда будам. Катрин талаб мекард ки Роналду $375,000 ҳамчун ҷубронпулӣ диҳад. ҳодиса баъдан беасос дониста шуд. Роналду озод шуд, вале он замон сахттарин рӯз барои Криш ба ҳисоб мерафт. мухлисон ҳам бовар карда наметавонистанд ки Роналду ин гуноҳи бадеро содир карда бошад. хуб дӯстон, ягон ҳодисаи бади дигареро аз ҳаёти Роналду шумо медонед? ҳатман дар зери навор қайд кунеду дар канали Футбародарон обуна шавед, зеро мо дар ин ҷо беҳтарин наворҳоро баҳри шумо пешкаш мекунем. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.